من давлатхоҷаев Қобилҷон Саидҷафарович 30 августи соли 1998 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадам. Истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Маяковский 44, ҳуҷраи 1 мебошам. Санаи 24 сентябри соли 2020 тақрибан соатҳои 16 буд ки ман аз назди бинои истиқоматии 45/1 мегузаштам. Дар он ҷо кормандони милитсия бо номи Карим бо ҳамсоямон суҳбат дошт. Ман омадам пурсидам ки чӣ гап рафта истодааст. Баъд ба ман гуфт ки гӯё ки касе Раҳматулло Зоировро латкӯб кардааст. Ман гуфтам ки ягон гап шудагӣ нест. Вай аз сагиш кашид, ғалтид. Дар дуюмин бор ман худам дар он ҷо гузашта иста будам. Ваё ман гуфтан исто ман ба онҳо аҳамият надода тарафи хона рафтам. Тақрибан соатҳои 6 буд ки манро фарёд кардам. Ман гуфтам ман шоҳид ҳастам ки вай аз сагиш кашид, дар дуюмин бор ғалтид. Ин ҳодиса санаи 22 сентябри соли 2020 ки ман ба назди Фитрат ки ӯ мағозаи дискфурӯшӣ дорад, ба назди вай рафтам ки вай дар он ҷо батарея краска карда иста буд. Ман гирифтам қаҷиши ёрдам кардам, гап задем, гапҳо набуд кардем. Ба тарафи хона рафта иста будем ки аз айдур дидем Раҳматулло Зоиров бо сагиш сайругашт дошт. Қариб шидам, гирифтем ки шарах занҷир дар гӯшам омад. Гашти нигоҳ кардам ки Раҳматулло Зоиров аз сагиш кашид, дуюмин борда ғалтид. Амохемал қариб шидам, гирифтем ки яке аз ҷояш хести, либосоша тагида тарафи хонааш рафт. Ман бо Раҳматулло Зоиров тӯли чанд сол аст ки ҳамсоягарӣ дорам. Ба он ягон ғаразу хусумат надорам ки ба вай тӯҳмат кунам. Ҳамаи суханони худро дар ҳамаи ҷо тасдиқ мекунам.